Ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ассалому алайкум ба кулли мардуми ғариб. Бародарҷонони азиз, дар навори имрӯза якчанд мошинҳоро баҳри шумо пешкаш менамоям ки ҳатман ба шумо маъқул мешавад. Аз шумо эҳтиромона хоҳиш ҳамун лайки бепула бизанед. касоне ки дар канали мо меҳмонед, зангулаи канала давдисе монед, то ки амрӯза видеомо баҳри шумо пешкаш гардад. Бародарои азиз, такрарам шава бисёриҳои шумо дар канали мо меҳмонем, подписатсия карда нестед. аз шумо эҳтиромона хоҳиш подписатсия кунед, лайка бизанед. дастгирии шумо пешравии мо. хуб дӯстони азиз, навори имрӯзаро шурӯъ мекунем. дар комментария бисёртар хоҳиш карданд ки агом аз стратеҷи свежи монем. мо ҳам хоҳиши бародароро рад накардем, кофтем меёфтем чиста барои подписчикои канали мошини фурӯшия аз стратеҷи свежи мондем. бародарои азиз, такрарам шава бисёриҳои шумо дар канали мо меҳмонем, подписатсия карда нестед. аз шумо эҳтиромона хоҳиш подписатсия кунед, лайка бизанед. дастгирии шумо пешравии мо. хуб, навори имрӯзаро шурӯъ мекунем. мошини аввалини мо Opel Astra G дар кузуфи хачибек, солиш 2003, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин, умуман газедагӣ нестай, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе, яъне дар пойтахт. нархша 59 000 сомон гуфтасе. марҳамат, касе мошин хари рақамҳои соҳибаш дар болои экран астай. занг занем, бо муомила дорад. чӣ хел десем бародарои азиз, састаяни мошин хубай, краскаталабам нестай, мотор ходовой 4 баллоновай, задагӣ пусидагӣ надорад. соҳиби мошин дар боло қайд кард ки мошин 100%, ягон дар надорад, 1 сола бо ҳуҷҷат дорад. марҳамат, касе мошин хари рақамҳои соҳибаш дар болои экран астай. занг занед, дига маълумотҳо шайхиди соҳибаш пурсон шен. мошини навбатии мо Daewoo Leganze, солиш 1997, мотор 1.8, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар кӯлоб, нархша 10 000 сомон гуфтасе. марҳамат, касе мошин хари рақамҳои соҳибаш дар болои экран астай. занг занем, бо муомила дорад. састаяни мошин хубай. соҳиби мошин дар боло қайд кард ки мошин 100%, як дар дорад. ҳамин баллонош 4 баллон листи шидагӣ, мотор ходовой дига ҷошнавай, задагӣ пусидагӣ надорад, чашкаҳошам варид карда нестай. марҳамат, касе мошин хари рақамҳои соҳибаш дар болои экран астай. занг занед, дига маълумотҳо шайхиди соҳибаш пурсон шен. хуб дӯстони азиз, мошини навбатии мо ВАЗ 2114, солиш 2006, мотор 1.5, сӯзишвориш бензин, умуман газедагӣ нестай, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар ҳисор, нархша 19 000 сомон гуфтасе. марҳамат, касе мошин хари рақамҳои соҳибаш дар болои экран астай. занг занем, бо муомила дорад. састаяни мошин хубай, ягон дар надорад, мотор ходовой 4 баллоновай, краскаталабам нестай. соҳиби мошин дар боло қайд кард ки мошин 100%, дастсрочно фурӯхта мешавад. марҳамат, касе мошин хари рақамҳои соҳибаш дар болои экран астай. занг занед, дига маълумотҳо шайхиди соҳибаш пурсон шен. хуб дӯстони азиз, мошини навбатии мо Mercedes-Benz E-Class, солиш 1996, мотор 2, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе, яъне дар пойтахт. нархша 42 000 сомон гуфтасе. марҳамат, касе мошин хари рақамҳои соҳибаш дар болои экран астай. занг занем, бо муомила дорад. састаяни мошин хубай, краскаталабам нестай, мотор ходовой 4 баллоновай, задагӣ пусидагӣ надорад. соҳиби мошин дар боло қайд кард ки мошин 100%, дастсрочно фурӯхта мешавад. марҳамат, касе мошин хари рақамҳои соҳибаш дар болои экран астай. занг занем, бо муомила дорад. хуб дӯстони азиз, мошини навбатии мо Opel Astra N дар кузуфи хачибек, солиш 2006, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин, умуман газедагӣ нестай, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе, яъне дар пойтахт. нархша 60 000 сомон гуфтасе. марҳамат, касе мошин хари рақамҳои соҳибаш дар болои экран астай. занг занем, бо муомила дорад. чӣ хел десем бародарои азиз, састаяни мошин хубай, краскаталабам нестай, аккумулятори навзадагӣ, мотор ходовой 4 баллоновай. соҳиби мошин дар боло қайд кард ки мошин 1 сола бо ҳуҷҷат дорад. марҳамат, касе мошин хари рақамҳои соҳибаш дар болои экран астай. занг занед, дига маълумотҳо шайхиди соҳибаш пурсон шен. мошини навбатии мо Opel Astra F дар кузуфи универсал, солиш 1994, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ,
коробка передачаш механик. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин айни ҳол дар Хуросон. Нархша 21000 сомон гуфтеса. марҳамат, касе мошинхари рақамои соҳибаш дар болои экран аст. занг занем бо муомила дорад. мошин састиянаш хубай, мотор ходовой 4 баллоновай. мошин камтар бародари азиз краска талабай. соҳиби мошин дар боло қайд кард ки мошин 100% краска талабай. марҳамат, каси мошинхари рақамои соҳибаш дар болои экран аст. занг занем дига маълумотои иловагӣ шайхиди соҳибаш пурсон шуед. хуб бародарои азиз, ай шумо эҳтиромона хоҳиш каму лайк ва подписатсияра бизанед. касоне ки дар канали мо меҳмонед, зангулаи канала давзисе монед, то ки амарӯза видеомо баъри шумо пешкаш гардад. дастгирии шумо бародарои азиз пешравии мо. мошини навбатии мо Opel Vectra A, солаш 1992, мотор 1.8, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе. нархша 15000 сомон гуфтеса. марҳамат, касе мошинхари рақамои соҳибаш дар болои экран аст. занг занем бо муомила дорад. састани мошин хуба, ягон дар надорад. мотор ходовой 4 баллоновай, задагӣ пӯсидагӣ надорад. соҳиби мошин дар боло қайд кард ки мошин 100% краска талабай. марҳамат, каси мошин харид, занг зад, дига маълумотоша айхиди соҳибаш пурсон шуд. хуб дӯстони азиз, дар комментария бародарам бисёр хоҳиш кард ки дар ҳамин навор ягон Corolla. мо ҳам хоҳиши бародарро рад накардем. мошини навбатии мо Toyota Corolla, солаш 2006, мотор 1.5, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар шаҳри Кӯлоб. нархша 61000 сомон гуфтеса. марҳамат, касе мошинхари рақамои соҳибаш дар болои экран аст. занг занем бо муомила дорад. чӣ хел дестем бародарои азиз, састани мошин хуба, ягон дар надорад, краска талабам нестай, мотор ходовой 4 баллоновай, задагӣ пӯсидагӣ надорад. соҳиби мошин дар боло қайд кард ки мошин 100% дастсрочно фурӯхта мешавад. марҳамат, каси мошинхари рақамои соҳибаш дар болои экран аст. занг занед, дига маълумотош айхиди соҳибаш пурсон шуед. хуб дӯстони азиз, мошини навбатии мо Nissan Maxima, солаш 2004, мотор 3, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол дар шаҳри Душанбе, яъне дар пойтахт. нархша 30000 сомон гуфтеса. марҳамат, касе мошинхари рақамои соҳибаш дар болои экран аст. занг занем бо муомила дорад. састани мошин хуба, ягон дар надорад, мотор ходовой 4 баллоновай, задагӣ пӯсидагӣ надорад. соҳиби мошин дар боло қайд кард ки мошин 100% ягон дар надорад, краска талабам нест. ҳамин аваки дар километр шаҳриш карда 3 моҳи дига ҳуҷҷат дорам. марҳамат, касе мошинхари рақамои соҳибаш дар болои экран аст. занг занед, дига маълумотоша айхиди соҳибаш пурсон шуед. мошини навбатии мо Opel Astra F дар кузуфи хачибек, солаш 1994, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе. нархша 22000 сомон гуфтеса. марҳамат, каси мошинхари рақамои соҳибаш дар болои экран аст. занг занем бо муомила дорад. састани мошин хуба, ягон дар надорад, мотор ходовой 4 баллоновай, задагӣ пӯсидагӣ надорад, краска талабам нестай. соҳиби мошин дар боло қайд кард ки мошин 100% дастсрочно фурӯхта мешавад. марҳамат, каси мошинхари рақамои соҳибаш дар болои экран аст. занг занем бо муомила дорад. мошини навбатии мо Mercedes-Benz, солаш 1997, мотор 1.8, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар Хуҷанд. нархша 66000 сомон гуфтеса. марҳамат, каси мошинхари рақамои соҳибаш дар болои экран аст. занг занем бо муомила дорад. састани мошин хуба, ягон дар надорад, мотор ходовой 4 баллоновай, задагӣ пӯсидагӣ надорад, краска талабам нестай. соҳиби мошин дар боло қайд кард ки мошин 100% яксола ҳуҷҷат дорад. марҳамат, занг занед, дига маълумотоша айхиди соҳибаш пурсон шуед. мошини навбатии мо Daewoo Nexi мебошад, солаш 1996, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар Бохтар, яъне дар Қурғонтепа. нархша 11000 сомон гуфтеса. марҳамат, каси мошинхари рақамои соҳибаш дар болои экран аст. занг занем бо муомила дорад. састани мошин хуба. соҳиби мошин дар боло қайд кард ки мошин 100% ягон дар надорад, мотор ходовой 4 баллоновай, краска талабам нестай.
марҳамат, касе мошинхари рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст, занг занед, дигар маълумотҳо шайхиди соҳибаш пурсон шавед. хуб дӯстони азиз, мошини охирини мо Mercedes Benz E-Class солиш 2000, мотор 2.4, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш автомат. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин айни ҳол дар Хуҷанд. Нархшаш 69000 сомон гуфтеса. Марҳамат, каси мошинхари рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст, занг занед, бо муомила дорад. Состояние мошин хуба, ягон дард надорад, краскатала мамнеста, мотор ходовой 4 баллона ва задагӣ пусидагӣ надорад. соҳиби мошин дар боло қайд карда ки мошин 100% 1 сола ҳуҷҷат дорад, 3 моҳи дига танировка. марҳамат, каси мошинхари рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст, занг занед, дигар маълумотҳо шайхиди соҳибаш пурсон.